Бисёр мушкил аст офаридани нақши зан, аз он сабабе ки медонед, тамошобини асосии бештари телевизион зан аст. Агар аҳамият дошта, занҳо аз хоҳарони мо аст, модарони мо аст. Ва кӯшише мекунам, ки ягон дар чӣ, дар грим, яъне ки дар чеҳрагарӣ, пардозгариам, дар либос бояд ягон камбудие набошад. Албатта, ман худам эҳсос мекунам баъзе, баъд аз оне ки ҷое ки бисёр саросима агар ба навор гирифта бошам, кӯшиш мекунам, ки зебо бошад, ба мисли ҳамун занҳои худам, то онҳо бинанду таҳқирро набинанд, онҳо бинанд, фақат табассум кунанду биханданд. Бале, хеле дугона мо дошт. Сангам гирифтӣ, сангам партофти, акай қадам шу, сангам ана хато рафт. Ана вақт чӣ кор мекунӣ ту? Хирс ба ҳуҷум гузаштеста, хирс сангам хато рафт, яъне мима. Хай, он вақт ман худаш чӣ кор мекунам? Мана мегирам, бо чиза мебард. Исто, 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 э концета концов, як чиза ман нафаҳмидам, ман худаш нафаҳмид як чиз, ки ту ҳамин ту ҷураи ман ҳастӣ, а ё аз ҳамун хирс, ҳамун юрх хирс, ё ва яздад мешавад.